ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Рафсоюз қарор дорем. Аз ин тараф ро ба сӯи Генпрокуратура, аз ин тараф бошад ро ба сӯи бозори автовокзал, мости автовокзал ва аз ин тараф ро ба сӯи марказ Птовский. Дар ин ҷо ёвар, артел ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин бинои новостройка ҷойгир аст. Дӯстони азиз, дар наздаш таваққуфгоҳ, дар барашам таваққуфгоҳ аст. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. Дар назди бино дӯстони азиз, майдончаи кӯдакона, беседка, дар ин ҷо таваққуфгоҳ барои мошинҳо ва худи бинои истиқоматӣ аз 16 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 12 ошонаш ҷойгир мебошад. Тирезаҳои аз раи калонро нигоҳ мекунад. Ман ҳамин подъезд. چه قدر подъезд تعمیری زیبا دارد دوستانی عزیز. مرحمت دوستانی عزیز، خودی خانه فروشی سه خانه میباشد با مساحت 96 متری کвадрати در 12 ошонаи бинои новостройка. خودی بنا از 16 ошона иборат аст. خانه 4 تا تیرزه دارد با پررگی تعمیر کردگی. تعمیرش نو بعد از تعمیر حالا هیچ کس زندگی کردگی نیست دوستانی عزیز. نبرمون حتما تا آخر تماشا کنین. بعد ثبت خانه ها نرخ خانه رو اعلام میکنیم. مرحمت شروع میکنیم. در اینجا چه خیلی میبینید کاریدور دوستانی عزیز، آشخانه، یکم، دوم، سوم حجره استقامتی، حاجتخانه، حموم. اینجا باشد کاریدور، پریخوژه، آشخانه باشد دوستانی عزیز. تریزه بین حجرگی دارد. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, балкон ҳам дорад дӯстони азиз. дар бино отопление гузарондагӣ. Мана ҳамин трубои отопление мебошад. Батарея мечаспонин, отопление кор мекунад. марҳамат. ва дар ин ҷо балкон аст. дӯстони азиз, боз хотиррасо мекунем. ҳамом ва ошхона тёпли пул дорад. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона чӣ хеле ки мебинед таъмири зебо дорад. бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад дӯстони азиз. марҳамат. минтақаи беҳтарин аст. дар ин ҷо ёвар, артел. ман ҳамин хел меравем, бозори автовокзал мешавад, мости автовокзал мешавад ва аз ин тараф агар рост равем, Генпрокуратура мешавад, Рафсоюз ва аз ин тараф рост равем, тарафи Птовский ва маркази шаҳр дӯстони азиз. марҳамат. парчамро дида мешавад. ва ин бошад аллакай душанбинка. ман ҳамин хелам раф аст дӯстони азиз. лаби душанбинка мешавад, тарафи мости 46 микрорайон. чӣ хеле ки дида дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ман ҳамин гуна манзараи зеборо дида мешавад. кохи наврӯз, ҳаят реҷенси, кохи борбад, ресторани латино. марҳамат дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин. мактабҳо, садикҳо, масҷидҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо ҳоҷатхона термоси 100 литра ҳаст. системаи вентилятсияам дорад. ва ҳамон дӯстони азиз. чӣ хеле ки дидед, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. се хонага 96 метри квадрати дар 12 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошона иборат аст. дар минтақаи беҳтарин қарор дорад. нархи хона 990 000 сомонӣ, $90,000 боз савдо мешавад.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд, рақамҳои расмияшон ватсап дорад. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 037 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.